границаи Тоҷикистонда. вақтҳои охир шумораи зиёди сокинони Тоҷикистон шикоят мекунанд, ки ҳангоми гузаштан аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон марзбонон ва гумрукчиёни тоҷик аз онҳо дар ҳаҷми аз 400 то 1000 сомонӣ ришва меситонанд. Дар ин бора портали иттилоотии Бомдод хабар медиҳад. ба гуфтаи шоҳидон, вақте онҳо маҷбур шуданд, ки тавассути фурудгоҳҳои ҳамсоя кишвар барои коркунӣ ба Русия бираванд, ба тамаҷҷӯӣ рӯбарӯ мешаванд, зеро арзиши парвоз аз Ӯзбекистон ба Русия нисбат ба нархи парвозҳои мушобеҳ аз Тоҷикистон ба таври назаррас камтар аст. Аммо кӯшиши пешгирӣ аз хароҷоти калони парвози ғайричашмдошт хароҷоти навро ба бор овард, зеро ҳангоми убури марзи Тоҷикистон-Ӯзбекистон марзбонон ва кормандони гумрук аз ҳама раҳгузарон ришва талаб мекунанд. бо назардошти гузоришҳои сокинон, ҳадди аққал дар се гузаргоҳи марзи Тоҷикистон-Ӯзбекистон, яъне Ойбек, Саразм ва Пахтобод, механизми тамаҷҷӯиро аз сокинони Тоҷикистон, ки ба хориҷа мераванд, таъсис дода шудааст. гузашта аз ин, агар дар гузаргоҳи Саразм танҳо марзбонон ба тамаҷҷӯӣ машғул бошанд, дар гузаргоҳи Ойбек ба ҷуз сарҳадбонон кормандони гумрук низ ҳамроҳ мешаванд. ёдрас мекунем, ки арзиши баланди парвозҳо аз Тоҷикистон ба кишварҳои дигар дар муқоиса бо парвозҳои мушобеҳ аз дигар кишварҳо муддати тӯлонӣ аксари сокинонро маҷбур кардааст, ки бо мақсади парвози минбаъда ба кишварҳои ҳамсоя бираванд. бо оғози парвозҳои мунтазам байни Русия ва Тоҷикистон дар моҳи апрели соли ҷорӣ, мушкилоти гарон будани чиптаҳои ҳавопаймо ба мушкилоти асосии муҳоҷирони тоҷик табдил ёфтааст. як ина 2 ҳафта билета 4000 сомон ига да болош мондам. Мо омадем 4000